روز یکشنبه 24 فوریه ساعت 19:30 در استادیوم ومبلی در لندن فینال کوبک لیگ انگلیسی میگذرد بین چلسی و منچستر سیتی. ҳамада салом дӯстон, шумо қарор доред дар канали Фут бародарон. имрӯз мо гап мезанем дар бораи бозии Челси байни Манчестер Сити дар бозии финалии Кубоки Лигаи Англия. Хотиррасон мекунем ки ин ролик бо ёрии компанияи букмекерии Adin XB сохта шудааст. Агар дар вақти регистрация дар ҷои промокод Фут бародарон нависед, барои якум депозити кардагии шумо бонусро медиҳанд 5000 рубл. дар он регистрация кунед агар накарда бошед. Ссилкаш дар описания. барои кабудпӯшон ҳози вақти мушкил ай. то ҳол баъди бохт аз Манчестер Сити бо ҳисоби 6-0 ба худ наомаданд ва боз бо онҳо боз доранд. бозиашон ҳам беҳтар нашуда, вагарна Манчестер Юнайтед дар Кубоки Англия бой намедоданд. ҳози вақти амал кардан ай ва ира тренери Челси Маурисио Сарри хуб мефаҳма. барои ӯ бозӣ бо Манчестер Сити дар ин финал метавонад охирон бозӣ бошад дар Челси. аз рӯи охирон хабарҳое ки воситаҳои оммаи ахбор менависанд дар ҳолати бой додан вазифаи ӯро временна ассистенти Сарри ва легендаи даста Ҷанфранко Зола мегирад. аз сезони нав бошад ҷои ӯро метавонад Зидан, Лемпард ё ҳатто специалисти рус Леонид Слуцкий гирад. шанс барои ғолиб шудан албатта ҳаст. Челси то ҳол бисёр бозингарони боистеъдод дорад. дар сезони ҷорӣ онҳо аллакай дастаи Гвардиоларо ғолиб шуданд. барои ҳамин ин ягон чизи номумкин нест барои Челси. Манчестер Сити дар боксинг дей мушкилӣ дошт, вале айни ҳол бозингарони Гвардиола боз бозиҳои олиҷаноб нишон дода истоданд. дар Премер Лигаи Англия аз ҷои якум аз Ливерпул 7 хол қафо буданд. акнун бошад ҳамагӣ 3 хол. Манчестер Сити дар ин бозӣ фаворит ҳисоб мехӯрад. бо он нигоҳ накарда ки дар аввали сезон Гвардиола истеъдоди тренер Маурисио Сарриро хело таъриф карда буд. айни ҳол ҳар як дастаи Англия аллакай медонад чӣ хел Челсиро ғолиб шаванд. барои ин кифоя аст дар майдон Жоржино маҳкам кардан. аз рӯи таҷрибаи калони Гвардиола ин коро ӯ аниқ бедиққат намегузорад. барои ғолибияти Челси дар вақти асосӣ букмекерҳо коэффициенти 5/10 40 медиҳанд. барои мусовӣ 4/10 50. ғолибияти Сити бошад 1/63. дар бозиҳои охир маълум набуд барои чӣ Челси метавонад ғолиби Манчестер Сити шавад. адастаи Гвардиола бошад мисли пешина ташнаи ғолибият ва то ҳол дар 4 турнир барои трофей гирифтан мубориза мебарад. прогнози мо дар ин бозии ғолибияти Манчестер Сити дар вақти асосӣ бо коэффициенти 1/63 мебошад. инчунин шумо метавонед тотал 2.5 гол зиёдро гирем бо коэффициенти 1/71. ба ҳамин тамом дӯстон, агар видео маъқултон шуда боша лайк монед ва дар комментарий нависен ки бозира интизора ва ки ба фикри шумо дар ин бозӣ ғолиб мебарояд. бо шумо буданд Ғайруфо Хайр.